Съёмкаси. Салом алейкум, бачако. Умедворам, ҳаматон тенҷен, созен. Бародаро, ирӯз мо чи ба адабӣ бигем, тасмим гирифтем, меган, чӣ меган, хай, комментария бинависед, чӣ меган, ами тасмим гирифтем, ҳамхе меган. Короче, ирӯз мо, короче, тасмим гирифтем, ки ба ҳами портер доставка кор кунем, бачако. Ишам пешкари шумо, барои шумо, бачако, нафарое ки ҳастан, одамое ки на самом деле мехоҳад, ки доставка кор кунанд, не ки намедонанд, ки чӣ хел кор кунанд. Мо дар шаҳри Москва доставка ба грузовой кор мекунем. Мехоҳем, ки бифаҳмем, ки действительно дар инҷа чанд сум кор карда мешавад. Ҳам доставка кор мекунем, ҳам интервю мегирем одновременно. Аз шумо, бачаҳко, хоҳиш: ҳамин проекти нави моро дастгирӣ кунем, ки шобе ки мода интерес нашава, ҳам шумо дар батл монем, ҳам гап хабар. Одамое ҳастае, ки айма батл жда дорем, ҳамон батла мемонем. Як комментар, лайк ягон ҷора нагирифта. Бачаҳо, як чиз дига: ҳозир барори кор одамое ки 45 рӯз кор кардагӣ нестанд дар доставка, либо вообще дар доставка кор кардагӣ нестанд, фақат ба мошин дар як моҳ 100 заказ бари, 7000 дига барори кор подаркат мекунам. И условия конкретно ти чӣ мерава: як мошин дошта бошӣ, сумкаи Яндекс обязательно, тамом. Хай, мо рафтем кор. Аз шумо дастгирӣ, ай мо, бародаро, пешравӣ. Ки хай, хидмат мекунам бо ака, соҳиби ҳамин мошина мекуна, шитобе ки бефара нашам. Бефара шидам, якай мекуна. Чӣ мегӣ? Вақт карда мерем. Майра ҳуй карда, ма даже даҳанда ҳуй карда метавонам. Чӣ хай мекунем, майра? Рафтем ко. Короче, я заказ мон додан. Я заказ мон додан. Ина ҳозир мерем. Мебинем, чӣ гапай. Ба мы гирон кардем, где-то ягон через 10 минут уже нам дали заказ. Через 300 метров поверните направо. Надеюсь, что мой рӯз хай як коре мекунем, ки шумо да писанд небиёд, бародаро, лекин просто дастгирӣ дар корай. Короче, мо заказ гирифтем Химки. Наверное, ма дри мошин погода ништага, кайф мекунем. Химки заказ. Ака, сумаша пока что нагуфтайне, ки ман ба и телефончак, охе, GoPro-шаки майдакам, по-любому мегум то чанд сум. Заказ Химки. Я думаю, что сколько будет? Погрузчик дар кунам, даҷи да. Даҷи шти роҳат кара. Не надо там. Я на рол грузчика работаю. Хуй. Грузчика бишта дар мошин. Грузчик считает, да, вообще. Вай омад, вай омад, пурсид. Урус омад, пурсид, хале, а где ваши грузчик? Блядь, ма гуфтум, маем грузчик. Так, Когда заказ падает, там же написано, что грузчик нужно помочь. Там написали, охи. Там написано, все. Короче, бачаҳо, мо заказа гирифта рафтестем. Ин яка, яка даҳзор раҳмати калон, ки на самом деле ёрдам кард. Даже гуфт, ки ма қатъитон мегардам, брат, без проблем, ягон майда фикр накун. Хайна, мошини худиш қати гаштестай. Мо да телефоншо съёмка мекунем, ки, например, ин мегӯяд, ки ма да як моҳ, грубо говоря, 10 рӯз кор мекунам, остальные официальный кор мекунанд дар ҷое. Мегӯяд, ки ман мекард, ки бекор шам, мебурам, кор мекунам. Ҳозир ман, например, нишон метавам, ки ҳамин одам, например, чанд қа моҳожда, например, кор мекунам. Ина моҳожда, ҳамин, например, ини моҳи Поверните направо. июн. 52 заказ бурдай, ну, 72 000 бигем кор кардай. Моҳи май 50 заказ бурдай, 65 500 кор кардай. Апрел 52 заказ бурдай, 68 700 кор кардагиай. То есть ки и ами бигем халтуршай мешава. Если капитально работать на Яндексе, 200 тысяч рублей можно зарабатывать. Ребята зарабатывают эту сумму. Короче- Они, кто берет такую же машину в аренду, 2 рубля в день, ну, они меньше 10 тысяч рублей не приносят домой. Вот и яка ки гуфт, ки мара снимать накунен, ба сабабе ки наефоидаша. Ҳаста кам хеле одамое, ки на самом деле наефода, ки да кадр боша, а ҳаста одамое, ки вообще мехоҳад, ки хочется, ки чтоб за кадр боша. Ана Через 300 барои ҳами метров поверните ина ман налево. ин информация пурсидам, мега, киргизо, одамо киргизо ҳастанд, мега, қирғизо, киргиз меган, киргизо, короче, ҳастанд, ки ҳамхали мошин аренда мегиранд, ҳамхали мошин аренда мегиранд 2000-ӣ, дар як моҳ мега, ки 200 000 кор мекунанд, 200 000 кор мекунанд. Чӣ хеле ки ин яка ки мара гуфтестай. Хай, мо мебинем, чанд сум кор мекунем. Пока что я заказ гирифтагем, рафтестем. Чё кардем? Ҳечи, охи овардем заказа. Овардем. О, грузчика барем флонки. Вақти? Оха бир нишонтон безӣ. А. Ма ҳамин ина. 2000. 271 рубл. Ман барам грузчика ки наме. Грузчик дар ким ҷо гашта? Где это получатель? Ҳозир мебиёд. Гири руку. Всего доброго. До свидания. Не болейте. Не, види, грузчики бачхала. Грузчик то так хочет. Ҳамин умода бинависем. Завершить кардем? Оплата по карте, а? Далее. Панҷ звезда мондишам. Хай. Худаш грузчик кардиса, чӣ хел мемонича? Так, оша бинависем, бачаҳо. Хай на. Ҳозир чӣ кор мекунем бо? Ждать мекунем следующий заказ? Ҳозир я ждать мекунем следующий заказ, я ждать мекунем. Что случилось? Чтобы хай ждать мекунем. Соз кор кардисем. Ягон заказ чӣ хеле ки ман медонам, на самом деле заказ дами бохча меам медонам, одамое, ки дар сафа грузовой кор мекунанд, медонанд, ки заказ на самом деле долго долго метиҳад. Неки минимальный заказ вай буда 1,5 ҳазор боло, а 1,5 ҳазор боло медодай. Например, агар ки битиҳанта 700 сум, например, 700 сум битиҳанта, ту мебарӣ ҳама 100%, 800 сум дигара оплатить мекуна Яндекс. Минимальный закази грузовой а 1,5 ҳазор боло будай. Хай, бад не, вроде соз. Короче, мо омадем, бачако. Ҳозир мо бояд роли грузчикида кор кунем. Ки здрасте, вот надо забрать, а там, короче, ҳозир мо медурем роли грузчикида бор кардем. Короче, ва астомон биромад. Тамомак. Хай, мебинем чанд сум шава. Странно, иқа забрал посылку, а иқа забрал посылку. Нам ехать 20 минут. О, сейчас, подожди, нам ехать 20 минут, а 20 километр 39 минут. Поехали назад. Поехали. Посмотрим. А где сумму можно посмотреть? Конца поездки будет показывать оплата наличными. А, оплата наличие. Чем мы тихо едем, тем больше зарабатываем. Не? Не так? Короче, странно. 46 минут ехать. Хай, бачако, мерем 46, 26. Дай хника рахана. Мерем ҳатман. Ҳатман мерем. Кор кан. Как, друг мой, как работа? Отлично. Устал, да, тоже? Намедонам, 19 коробка буд. Каждый васа умрум. Наход тани ҳамин арақҳоим я лайк намонди. Нанависи комментария, ки монда набоши ака ваха. Гафта надорам. Да пробка, да ҳамин трезаак монҳуй. Рафтаесем, шамолак омада. Ҳамин байда хай ки медона, шамолак мебазад бо барги гандум. Духтараки ҳамсоя нани нана. Камера хати съёмка кардеси. Короче, мо омадем дар иҷа, как обычно, дар оҷа мо грузить карда будем. Дар иҷа татиш корубора пеш мебарам. Так что ҳама 100%, ягон камбудӣ нест. Кор мекунем, чикор мекунем? Ина, короче, бачаку, мо омадем, фуровардем ша, парада мондем, шази хайр нишонтон метем. Ҳазор, ҳазор мегӯм, 2492 рубл оплата наличие будай. Ина оварданаш хай хитон дидем, фуровардем ша, мондемаш. Мехам 2000, хай, 2500 сум где-то, грубо говоря, 50 минут омадем. И дуюм заказ монай, хай, ждать мекунем. Ози закази сеша, сеюм заказа ждать мекунем. Надеюсь, что может ягон сум соз кор мекунем. Портер, короче, ози мо да заказ додагиай, соҳиби портери заказ дид, талха кашид. Ина акай соҳиби портер хатмон гаштесай, заказ додагиай. Хай, инемиай ака, намедонам, нархи чанд сумай. Ҳай, мефаҳмем, ки нархи чанд сум будай. Чё там? Сегодня играем на роль грузчика. И водитель, и грузчик. После обеда я буду грузчиком, а вы Там четыре пачки. Поменяемся местами. Рақом лех. Ина, хай, заказ. 4744 сом. Як соат дам. Як соат дам. Як соат, соат чанд шуд вообще? Соат Рафтем, бор кардем, то омадем. Як шуд. Як шуда? Чӣ шуд? 2 соат омадем. Хай, ра, бобо, 2 соат шуд. Хай, чӣ? Все, поехали. Туда поедем. Сначала. Народный, да, оставим, потом Давай. подключаем сразу оттуда. Давай. И меряем. Куҷо мерӣ? Как? Барори кор. Кор ба мерим. Рафтесем ба сари заказ. 11 минут дига мондай. Камтар ҳаво уже борон задеса, борон. Камта бефара шидем, лекин а ҷан. Салом алейкум. Кор кунӣ. Чё кардан дар кор? Надо кор кардан дар кор, да? Где надо работать? Где надо работать? Да, как называется парк? Қарори кор. Парк не карори кор, барори кор. Қарори кор. Метров. Держитесь правых полос. Короче, ина бора бор кардем. Чё такой устал? Не усташка, я спать. Рози кор кардан дар кор меяд, ки ман спать мехӯрам. Ах, кор васт. Короче, заказ гирифтем. 1600 рубл. Хеле бора дидем, чанд бор буд. Где-то ягон 5 пас мерасем. Хеле ки правила Яндекс грузовой ҳамин хеле ки бояд ҳатман як одам ҷои як одам бошад. Ҷои як одам бояд ҳатман бошад. Ба ҳамин сабаб имрӯз мо як ҷиноятдор рафтаистем, як номи парк чия? Парк? Қарори бор. Карори бор не, инам хеле карори бор меги, ки одам қатимон мешинам. Хеле хеш намефаҳмад, бова слиш мекунам. Короче, хайна бачаҳо овардем, бора фуровардем. Да, да, дай. Короче, овардем, бора фуровардем, инҷада хӯридем бора. Короче, заказ аки иҷа бо чӣ хелай меои, манзараҳоро тамошо мекунӣ, боду ҳавои тоза, 100% как надо. Короче, заказ 1597 рубл шуд. Хай, буд, мерим. Мо хай сини загород омадем. Сини загород ҳами хашбезибае, ки бачаҳако дар ҷа заказ нестай. Мо овардем, заказ афридем. Мо да сразу дар корае, ки бизанем, бирем ягон хотя бы стеной город, ки чтобы даусу заказ бошад. 100% да меон ку любой кор қиндиу. Через 300 Вай амбора барои бачаҳако. налево во двор. Барои бачаҳако ин вот сюда надо было. Вот, Да? да, да, там, там разворот. А, типа здесь разворачивать нельзя, а хотя можно было. Да, нам здесь тоже можно. Короче, зимой нима бор кадесян. Чӣ боша, намедонам. Хай, мерем. Сума хараҷа намедонам чанд сума. Всё? Хай, тамом кардем. Ина. Мерем? Рафтем ина. Баҳори кор. О, ана. Писаться кунӣ. Шансмай. Вот, сейчас Получил. посмотрим. Получил, получил, готов. 2700. Почти 2800. 2800. Ну, время-то ехать 2 часа почти. Все, бачаҳо, Хайр. Карори бор, подписаться мекунӣ. Барори кор подписаться мекунӣ. Короче, я буду за худиш нефрора. Онҷа ручка намисад. Я ки худиш о мефрора. Ина хай мо кам кам ёрдамаш метемиш, ки ма дорам. Пох. Короче, Все, он легкий. Все, да? Все доброго. Пожалуйста. Короче, овардем, дудем. Ҳама 100% шид. Ҳозир мо мебинем, ки короче, мешава, ки например, грузчик қатиб монӣ. Мешава, ки на самом деле ки бе грузчик монӣ, просто ягон кори кеним, хеле як грузчик монӣ, худ бурои кор кардан гирӣ. На, например, як грузчик мондагим, хай, либо ма худам грузчикам, либо и гап хабар мекунам. Ина стоимость оплата. Заказ будет оплачен картой. 2800, оказывается. 2700 было здесь? Угу. 2800. А, ожидание. Типа 15 рублей ожидания. А номера пусть меняют, иначе их никто не Ну будет вот. страховать. Бачаҳо, заказ взяли. Я заказ гирифтем. Короче, Насиб бошад, мы едем в Москва. Что там написано, почему? Короче, Ахима, заказ, оплата безнал. На самом деле, да, ами Москва бисёр бародарои ами узбек доставка кор мекунанд дар чиз ба грузовой, якта дута ҳамиё доставка кор мекунанд грузовой қатӣ. Бисёр одаморо мебинем да ҳамҷода, ки на самом деле доставкаи грузовой кор мекунанд. Значит, ягон байлама майлама дора, ки созае, ки доставка кор мекунанд амиё. Хай, мо ҳозир магазин омадем, магазин омадем барои чизгирӣ, чион дора, барои доставкара гирифтан. Мо, короче, магазин омадем, бояд мепурсем, ки якҷо доставкара бигирем. Чи дигара огоҳ мекунам, ба сабабе ки на самом деле хеле магазиное, ки ягон чизои қиматай, ба либо паспорта мегӯянд, либо правата. Агар паспорт қатид боша, не ки аккаунт дар номи дига одам боша, по-любому наметиҳанд. Просто ё мегиранд, проверка мекунанд. Яхе ҷош на самом деле наметиҳата, даже сурати паспорт боша ё прават, бояд живой бибинанд ҳамира. Именно дар грузовой ма дар Москва хеле чиза уже дуюм бор встречаться кардесам. Инам ҳозирам дидан документора, гуфтум, вай мешава ДНТ спросимиш, ки мешава, ки ман сурата нишон кун. Гуфт: «Не, живой документ». Типа чихади гуфт, фото, гуфт, документи не является, гуфт, чи гуфт, хай, чи хай тогда. Короче, ҳамин гуфтим, фото, гуфт, дар ягон документ совпадать намекунад, бояд живой бошад. Короче, инам қоғаз мондадан. Ҳозир мо бояд биёем, за номери заказа битием дар ҳами тараф, чтобы моро битиҳанд, чтобы заказа бисёре битиҳанд. Салом алейкум. А надолго будет? Посмотрим, у вас немало там. Ну, ждать. Здравствуйте. Хорошо. Спасибо. Короче, ждать вам рако. По фикрам, ки я чи ждать мекунам, да. Ай, рақами 7 дошта омадем. Ҳамҷадам совпади наста. Еще давай. Еще. Еще давай. Еще. Хорош. Хорош. Ударил и стал. Ага. Хай, ози ку чӣ бор мекарда бошам? Қаждат кардем. Ҳаминҷаш зур, ки например, вақте ки заказ агар грузовой боша, ждать не, время ожидания бесплатный 10 минутай. Дальше ш як соату чанд минут дигар мешавад, ки ждать не, ки иш платный мешавад. На гози дафроварданша ҳама хе вақте меояд, на месте мекунӣ, сразу платный вай мешавад, ожидание мешавад. Иҷада ба фикрам, хучон бор мекунанд или мо бор мекунем? Бор мекунем, бор кардем. Да, там уже колеса. А еще есть что-то? Всё. И вот это, да? Ну там они сами вправ. Все тогда. Вот грузили. Да, да, пускай будет. Ну, если вы все брали, отдали, все. Ну, короче, о, кадем анаки. Интересно, кадем ки. Интересно. Интересно. Получили. Эй! Ами, ами, қасумай. Азиз! Сюда иди. А, Вот это сумма, что ли? Да ладно, это позиция же. Эй. Да ладно. Ну-ка, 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 ну-ка. Мне тоже интересно стало. 30 тысяч? Ошибка говорит. Сколько позиций надо указать? Подожди, что? Один позиция. Одни позиция. Его позиция же. Ну хорошо, это. Поехали, нажимай. Тоже хочу это посмотреть, сколько там. Получил, правильно? Да. Готов. Ошибка. Что за ошибка? Подойдите-ка ближе точку. А, наверное, А, вот там. вон там, да. Короче, иҷа адреса не то дода будам, моҳо ус рафта будем. Ҳозир иҷа мерем, мега подойди-ка ближе точку. Хай, мерем, мо мебинем, иншалло. Чи ҳамун заказ е, ки гуфтум ку, ждать кардем, ждать кардем, ждать кардем, овардемаш, соқ саломат овардемаш. Короче, ҳозир ҳамун заказ а мо завершить мекунем, завершить мекунем. Заказ будет оплачен картой. Оплата 2743 рубл, 2743 рубл. Хай, баъд не 2743 рублей. Пойдет. Ну, значит, то, что мы ждали почти час, оказывается, 700 рублей, да, ровно 700 рублей. Ну, нормально. Ина, бачако, мо ирӯзам кори грузчик ира, водитель ира, мо чӣ меган, портер меган, чӣ меган, ина грузовой ира полный тамом кардем, бачако. Хай, камакак бефара шидем, ҳеҷ гап надора, некем мо ҳаракат кардем, ки шумо дар нишон тем, например, чанд сум кор кардем. Ина мо ҳамин иними 13 600 мебинам, метавонам хе, амхе 13 метавонам хе. Ин хе қапид. Короче, 13 615 рубла дар 2 рӯз кор кардем. Дина кор кардем, рӯзи ҷамъа буд, фотоконтроль, матоконтроль мо камтар дер шид. Дина кор кардем, ирӯз бомадем, например, баъди обед кора сар кардем. Дар 2 рӯз 13 0 хайна 500 сум кор кардем. Ман хиёл мекунам, ки 100%-ай ини чем чӣ хел бугум, ягон такси пакси, агар ягон там хали шахсӣ грузовой, либо ихали, либо ларгусайку да. Битеран да Ларгус кор мекуна, акай Парвиз соз кор кардасай. Либо Ларгус, ҳами грузовой да ҳам километра кам мегардӣ, хеле бисёри бад намегардӣ, ҳам, например, расход ат камай, чем ай дигариша. Хиёл кардем, ки Ларгус грузовой беҳтаринай. Бародароним, хеле агар буфатонанд, ма ҳам грузчик кор кунӣ, ҳам портер кунӣ, ҳам пылесос кор кунӣ, бародаро, ина номерои телефон, номерои телефон бачаҳо штагиан жда доран, зангтуна патучатон мекунанд, мебуроен дар таксопарк, барори кор, кортон барор мегира, кор мекунед. Ман на самом деле дар тав бефарашдагим, ки лекин ҳама 100%, ҳама рӯи хотири шумо буроен, кор кунед, чем гуфтем гапо сагалдагардира даи буроен, кор кунем, вай хубай. Бачако, ногуфта намонум, ҳаматон да ҳазор раҳмати калон ба дастгиртон. Бовар кунед, ҳама 100%. Мир вашему дому, баха вас в гостях. Let's go, батл тамошо кунед.